Ассалому алейкум дӯстони азиз, сазаи нағзаин саломатӣ хубай духтарако киртои идонара бинен чихе хушрӯ борои новинка ҳамаш бори новинкай марҳамат ина кадомиш дар корайтона сангошон сваровски хамилёнои тоза паплинаш белмандо нархшон чанд аст 180 сомон бинен чанд та расветка дора мана беҳад хушрӯай ай пешбо биёин бозори корвон тарафи тилло бозор 12 дарвоза 5 қатор ман рақамашона дар рӯи экран мемонум каседа мисол дар корай марамад нависен бо маълумоти бештара аз қичон метавонанд ки пайдо кунен ино чанда иноям 180 сомонан ина ози ман расветкоша нишон метам бинед чихе расветкои хушрӯ дора ҳамаи ҳамино 180 сомон паплинакошон ғавси хушрӯай духтаро беҳад паплинашон фасонай качестваш дар кор бошатона духтаро барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависем бо шумода пурра мефаҳмонанд инчунин ҳаст ана ин намуд ва ё глой ипек дорам бинен чихе хушрӯча ино чандан ино 200 сомонан нигоҳ кунен 200 сомонан беҳад фасон модели нави ипек бо ин намудора озина кардам навор ина бинен 200 сомон хушрӯчаан ана ё на 190 ина ин модели бо ҳаста 190 сомон марҳамат расветкои хушрӯ глой фасон дора ана устойка варадникотон чанд сомон 150 ана бо ина ин моделора 150 сомон кардагиан стойка варадник дариҷа бо ҳаста ина гили ипек дора диден духтаро чихе хушрӯчаан 150 сомон ана баъд аксия рафтиста иҷада распродажа то охири ҳами вая моҳа ина мино 100 сомонӣ шидай диден чихе ипекои хушрӯ 100 сомон ина марамат кадом намудаш дар кор мешава паплинан ина чанд ранг дора марамат кадомиш дар кор мешатона нависен доставкатон кунанд нархшон 100 сомон беҳад хушрӯ ана баъдан духтарако ҳастай глои новинка ина михе кардигано ина михе болопӯшои фасон 220 сомон чанд та расветка дора бинен чихе глои хушрӯш омадай паплинакаш ғавси хушрӯай бинен ҳичи намешава шута мепӯшен ира ҳамчун болопӯшам пӯшида мешава ҳамчун киртаям ба ҳазур мепӯшен размерашон чӣ хелай ай 50 то 56 аз ино размер меёбен расветка бисёрай духтарако марҳамат нигоҳ кунем чихе расветкои хушрӯ доранд ай 50 то 56 инчунин ҳастай ҳаминора киртоҳош чанд смай ина нигоҳ кунен иҷода ду модели кирташ омадагиай 180 сомон безамокуш 190 сомон замокдоруш мана и пешакаш бо замокдора хушрӯай марамат занҳои азиз касонеда ки дар корай ҳатман биёен нами бозори корвон тарафи тилло бозор 12 дарвоза 5 қатор ё ки агар доставка хоҳед доставка доранд рақамашон ҳаст дар рӯи экран дона дар кор оптун дар кор нависеншона бо маълумоти бештара аз хичон пайдо мекунен баъд кардиганои фасон доранд и болопӯшотон чандиян болопӯшо инаиш туриш 160 сом ёш 180 сом ишам 180 сом ина ё 180 сомон ино бошад 160 сомон туриш ира бинен чанд намуд доранд чанд моделҳои фасон доранд духтарако бо метавонанд ки хичонда нависен сурат мепартоян интихоб кунен баъд анаи киртоҳ ҳастай ҳамқа хушрӯ анаи пеш духтаро 160 сомон ина размеро ҳаст кадомиш дар кор мешава метавонанд ки скриншот карда партоен доставкатон мекунанд мана инаи болопӯши беостинак чанд смай анаи аксия шидагиай 100 сомон болопӯши бе остини хушрӯ бисёр мепурсанд аз ин намуд болопӯшо ҳатман биёен ай пеш бо хутон бинен боварӣ дору маҳсултон мешава ина ё чандан ина ёям фасонака нигоҳ кунен 180 сомон гили ипек дора духтаро марамат 180 сомонӣ ина и моделошам ҳамихе 180 сомон хулас духтарако барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст нависен бо шумора пурра мефаҳмонанд ки кадомаш чӣ хелай ина и модело чандай ина бинен 180 сомон ина михе болопӯшои хушрӯ хулас ҳамаи расветкоҳо ҳастай бо метавонанд ки хичонда нависен бо шумода пурра мефаҳмонанд ин моделшам ҳамихел бинен чихе хушрӯай моделиш чанд та расветка дора паплинаш белмандои тозаяй ина ҳамаш украшениядор
фасонак.